Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Дар имрӯза видео намин намуд куртора мехоҳам нишон диҳам ба шумо ва нархошона фаҳмонам. Ино то размери 60 доранд, материалошон маечнияй, амигилмайдо. Нархи дона 110 сомон, то размери 60 ҳаст. И атласиёш боша резинкаи материалош, инош 130 сомон ай нархи донашон. Ина марҳамадинай гулча-гулчадоршам. И то размери 52 дора. Нархш 130 сомон нархи донаш. Касоне ки оптум харидорӣ кардан мехоҳед барои савдо, нависед бо арзонай нархи дона оптумаш. Ана ин намуд курто боша дарозан платья, иноям то размери 52 доранд. Ино боша нархошон 130 сомон нархи донашон. ҳозир дӯстони азиз, ҳамаи иёе ки ман нишон додам, ино поча надоранд. То охири видеоро тамошо кунед, ҳамино бо ҳаст почадорош. Не марҳамат, бисёр гулошон хушрӯ, вале паплин нестанд. Материалошон материали софтай. Софт меган, медонед ранги чӣ? Ранги шолк не, як намуди дигаи ғафстарака. Гирбишинай дӯстони азиз, аниқтанаш материалшон. Гирбишини ғафси хушрӯвай. Мисол наметова, тунук нест. Абая ҳаст, абаёи хушрӯ ду намуд монда будай. Иҷа нархи донаш инора 190 сомон, 180 сомон амихелай. Нархи оптумаш бо арзон мешава. Азибо нишон метиҳам. Баъд ҳастана идвойко нархи донаш 140 сомон, 130 сомон ду намуд ҳастай. 140 сомашу 130 сомаш. Ино то размери 50 доранд. Ҳамроҳи почаҳошонай брукошон, брукои кушоти хушрӯвай. Ҳозир ман нишон метиҳам, бо аз наздик бинед, материалошонам нағзан. Ино паплин нестанд. Бори дигар такрор мекунам, гирбишинай материалшон. Ана бинед брукошон чӣ қадar хушрӯвай. Ҳозир модаштагиай. Баъд ана курто калтатаранд. Ино то размери 52. Ино почаҳошон қатияй. Нархи донаш 130 сомон. Амхе гафре кадагиай. Жатияй материалош бинед. Панҷта гул. Кадом ранге ки шумода маъқул ҳаст, метавонед ки харидорӣ кунед. Ёдовар мешавам ки и видеоро ман аз Корвон, аз бинои нав, ҳафтум дарвоза ба навор гирифтагӣ ҳастам. метавонед омада аз наздик бинед ва сипас харидорӣ намоед. Ана ин намуд платьяҳоям дарозанд, то размери 50 ҳаст. 4 гул бинед. Ино бепочаянд. Нархшон 120 сомон нархи донаш. Нархи оптумаш бо арзонай. Марҳамат, бинед. Ана сиёҳош як дона мондагиай. И 130 сомон. Бо ҳаст дигар ваёш ламиражиё. Ино 150 сомониянд. ҳозир то охира нишон метиҳам. Шумо метавонед ки бо хушрӯтар нигоҳ кунед. Инора неким ростигам напурсидам, нархи донаш 150 ё нархи оптумаш. Марҳамат, тамошо кунед, бинед, бисёрам хушрӯанд. Моделои нав. Ана инош встреча комбахтанд. Материалшон встреча комбахт. То размерои 54 доранд. Ба ҳаст дӯстони азиз, ана ин намуд двойко ҳаст. Ино 160 сомон гуфтан нархи донаша. Касе оптум мегира бо арзон мешава. Бисёрам материалошон хушрӯанд. Чӣ намеброра дӯстони азиз? Пат намеброра. намихел халату бруко двойкои хушрӯ. Спорт стил. Касоне ки дӯст медоред, марҳамат, то размери 52 инам размер дора. тамошобинони азиз, агар ба шумо писанд омада боша, метавонед ки ба мо нависед. Доставка мо дорем ба Русия тариқи почта, ки аз 3 ҳафта то 1 моҳ рафта мераса.
ва нархи 10 килограмм бор, нархи давлатиями почта 370 сомонӣ мешавад. Марҳамат, метавонед нависед, метавонед хешта бурӯда равон кунед.